اینا بچه ها ما دین سحری 11 دا اومده بودیم. ای دینه اینجا دا خوبیم. هم دیم ایتاج دا برو آمدی اوجی دیپارتاسیون گفته استای دیگه یگان چیز کده نمیتونین گفته استای خودشون کنکرت نگفت. کراچی 90 تا آدم شدیم. دینه کم 19 تا رفته بود دینه. اینقدر آدم های جده یک خیل آدمو یکم بار آمدگی آدمو ریم همین خیلی کده استای برای چی نمیدونیم که من هم زگران ما علیش کردم برای همه نمیدونم پول داکیمنت قطع گشتگیم درجی رفتن دا هم 3 ماه لیشنی هم платить کرده بودم. Все равно бесполезно айда. Анталия просит срочно пройти на посадку к выходу номер 21. این نامشونه فراد کرده است. کی را نامشونه فراد میکنه چی میکنه؟ بلیت میگرفته خانه میرفته ایده که салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки видеои моро тамошо дорен, иншааллоҳ ки хубен ҳама. навори дар аввалмондагиро дидем бигем. вазъияти нафарҳои ай тоҷикистон меомадагӣ дар аэропорти Внукова ва ин видеорам бигем дар ҳамин масъала мешавад. то ҷое ки нафарҳоида ки билет мегирем, то ҷое ки дар аэропортҳое мебинем, пурсупос мекунем, ба шумо маълумот мерасонем, то ки нафарҳое ки омаданиам, нафарҳое ки фарзанд ва оилашон оварданиам пешай билет гирифтан, як бор фикр мекунам беҳтарин мешавад. ҳама вақт пешай мавзӯъ бигем рекламамон мешавад. нафарҳоида билети ҳавопаймо кадом шаҳр ба кадом шаҳре дар кор мешавад. номерҳои мондагимда муроҷиат карда ва ба дили пур харидорӣ карда метонед. ва сар мекунем мавзӯъро. вазъият чӣ гуна аст? чандин нафарҳо мегӯянд Абдуллоҳ бародар чанд қашид видео накардаистӣ, барое ки ягон дигаргунӣ шидагӣ нестай. айни замонам дар аэропортҳо тафтиш ҳастай, пурсупост. нафарҳое ки меоянд барои чӣ мо дар чандин видеоҳомон мегӯем ки омаданӣ шидем, ба ки ҷо омада, дар ки ҷо зиндагӣ карда, дар ки ҷо кор кардаатона азиёд кунем, барое ки қисми зиёда ай ҳамин сабаб гардондастиянд. вақте ки меоянд саволшон метаванд, ба ҳамун саволҳо ҷавоб додан наметавонанд ки ба ки ҷо ба кадом мақсад омадаистиянд, неподтверждение цел поездки гуфта ай ҳамин сабаб мегардонанд. нафарҳои гардондагиро бигем, варақаҳо додагиянд ки мо дар телеграм канал мондагем, силкаша дар комментарияи ҳамин видео мемонам. бодуроем бо худтон бинед, дар уҷа чандин сабабҳо ҳастай барои гардондан. нафарҳое ки меоянд камбудӣ дошта бошанд мегардонанд, бинем беҳтарин мешавад. ва чӣ гуна вазъият бо ай кадом сабабҳо мегардонанд? нафарҳое ки омадан телефонҳотона ҳаракат кунед камбудӣ наёбанд. баъзеҳо мегӯянд телефон нагирем чӣ? буд ҳолате ки чӣ ба телефон нагирифтем гуфта ай ҳамин сабабам гардондан. ҳаракат кунед як телефони кнопочниам боша ё ки телефонам ки боша, пешакӣ тафтиш кунед, мегӯянд пурра маълумот битиҳед ки ҷоҳоша мекобанд. ютуб история чӣ тамошо кардагиен? телеграм чие ки шумо тамошо кунед сахранӣ мешаванд, мебинанд чӣ тамошо кардагиен. контактҳода кира чӣ сахранӣ кардагиен? ҳатто галерея ки чӣ аксҳо дорен ва дар гугл чӣ поист додагиен, ҳамаи ҳамиёро тафтиш мекунанд. ҳаракат кунед ки камбудӣ наёбанд. нафарҳое мегӯянд бародар ман зан ва оилама оварданиям, чӣ гуна занҳоро тезтар ҷавоб метиҳанд? занҳоро ман мекунам. баъзе бародарҳо мебароянд бигем, мегӯянд Абдуллоҳ бародар дар ҳамон канал бугӯ ки зарурияти бад надошта бошанд, фарзанд ва оилаҳошона наёранд, барое ки дар дарун манъ кардагиам, ӯ дарунда бигем удобствои хӯрдан нестай. баъзеҳош як рӯз местанд. буд ҳолате ки ҳам оила ва ҳам фарзандша гардондан, кадоме ки наворҳои пеши моро тамошо карда буд. хубтараш айни замон сабр кунед, то ки як оромӣ шавад, беташвиш баъдан билет бигирем биёред. нафарҳое ки мегӯянд бародар мо шаҳрвандии дутарафа дорем, бирем дар аэропорт моро манъ мекунанд. бале, буд ҳолате ки ҳатто шаҳрвандии дутарафа доштагишам 5 саат зиёд манъ кардан, пурсупос кардан, ҳатто буд ҳолате ба кадом основании шаҳрвандии Россиятона гирифтем гуфта
дар ин масъалаҳо ай ҳама тарафа эҳтиёт бошем. Хубтара ягон камбудиҳое дошта бошем ки медонем мегардонанд, хубтараш наёен, то ки ҳам билет месӯзад, ҳам депортатсия мекунанд. Як бародар хати ҳамсӯҳбат шидем 2014 сол штрафи наспордагӣ доштай, ай ҳамин сабаб гардондияша. Яъне бинем ки кадом солҳоро аҳамият метиҳанд. Ва нафарҳое ки мехоҳанд ба тариқи ҳавопаймо граница пересикат кунанд, шумо да тавсия наметем. Ай кадом сабаб? Масъалан мегирем Армения мераванд. Ай Армения омадан, мегӯянд шумо муддати 90 рӯз бояд ки ай Россия берун мебудем. Нафарҳои беҳуҷҷата дар назар дорем ки меоянд ҳуҷҷат намекунанд, бояд ки 90 рӯз ай Россия берун бошем. Ва дар ин ҳолат мегӯяд ё шуморо бепул ба Армения рой мекунем, ё пулкати билети Тоҷикистон мегирем, ба Тоҷикистон мерем. барои ҳамин ҳамаи ёро бар назар гирифта ва баъдан билет бигирем, фикр мекунам беҳтарин мешавад. Нафарҳое ки мегӯянд ки дигар шаҳрҳои Россия хати чӣ гунае, дигар шаҳрҳои Россия бисёриҳо бигем Самара мегиранд, мегӯянд моро тафтиш накарданд. Питердам бигем баъзан мегӯянд ки хай моро тафтиш карданд, баъзанш мегӯянд моро тафтиш накарданд, вале маълумоти аниқ надорем дар ин масъалаҳо. Ва ҳамин қадар маълумот бигем, якчиам ки хабаррасон карда бошем, фикр мекунам беҳтарин ай.